аз барои аллоҳ ин наворо то охир тамошо кунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Кош мешуд ки кори ин духтари тоҷик ва дигар духтарони мо ибрат мешуд. Ду ҷавоне дар чойхона нишаста буданд ки ногаҳон чашмашон ба як духтари босатр мерасад. яке аз ин ҷавонҳо гуфт: воҳ бубин, хело духтари зебо нишастааст. як гап партоям, кани чӣ мешавад? дӯсти ин ҷавон гуфт: ақлатро хӯрдӣ? магар намебинӣ ин духтар сатр дорад? шояд он духтарҳои ту фикр мекунӣ он нест. хулас писар ба назди духтар омад, ба миз курсӣ нишаст. духтар ба ин писар салом дод. писар бошад, аввал гуфт: чӣ хеле асалча, ва ба саломи ӯ алайк гирифт ва савол кард: ба ман нигоҳ кун, ту телеграмма дорӣ? духтар ҷавоб дод: бале, қуръон дорам. ҷавон пурсид: шояд инстаграмма дошта бошӣ? духтар ҷавоб дод: инсоф дорам. писар чӣ гуфтанашро надонист. савол карданашро давом кард. гуфт: шояд имон дошта бошӣ? духтар ҷавоб дод: имон дорам. гуфт: аз он ҷо хесту рафт ва дар ҳамин ҳолат телефонашро фаромӯш кард. писар телефони духтарро гирифт ҳамроҳи худаш ва гуфт: ин духтар албатта назди ман меояд ва худаш ба ман гап мезанад. ҳоло мебинӣ. духтар ба телефонаш занг мезанад, ба телефони худаш. писар ӯро ҷое даъват мекунад. духтар ҳам меояд. боз салом медиҳад. писар бошад, алайк мегирад. пеш аз телефонро дароз кардан ба духтар, писар боз савол мекунад. мегӯяд ки гӯш кунед, дӯстдошта доред? духтар ҷавоб медиҳад. гуфт: бале, дорам. писар мегӯяд: зебо ҳаст? духтар гуфт: дар дунё зеботар аз ӯро надидаам. писар боз савол кард: бо ӯ вохӯрда меистед? духтар гуфт: бале, дар як рӯз 5 маротиба. писар ханда карда гуфт: ӯ чӣ ном дорад? духтар ҷавоб дод. гуфт: намоз. писар баъди ин суханҳо дигар чизе гуфта натавонист. телефонро ба духтар дод. духтар бошад, роҳи худро идома дода рафт. наворро ҳатман паҳн кунед, ба дигар духтарҳо ибрат шавад.